Дар саҳни муассисаи таҳсилоти иловагии ноҳияи Вахш намоиши дастовардҳои маҳфилҳои ҳунарӣ роҳандозӣ гардид, ки меҳмонон аз он дидан ба амал оварданд. Гуфта шуд, ки баргузории рӯзи дарҳои кушод имкон медиҳад, ки шумораи аъзоёни маҳфилҳо зиёд гарданд. Хонандагон дар басти дуюм ба маҳфилҳо аъзо шуда, ҳунарҳои зиёдеро аз бар менамоянд. Дар ин даргоҳи илму ҳунар 41 маҳфил аз рӯи 5 равия фаннӣ, эҷодӣ, ҳунарӣ, варзишӣ, табиӣ фаъолият намуда, шумораи умумии хонандагон 2226 нафарро дар бар мегирад. Яке аз маҳфилҳои фаъоли ин муассиса маҳфили ҳунарҳои мардумӣ, сабадбофӣ, бофандагӣ, муҳракашӣ ба ҳисоб меравад, ки наврасон бо майлу рағбати беандоза ҳунарҳои мардумиро аз бар менамоянд. Ҳунари бофандагӣ, дузандагӣ нозукиҳои худро дорад. Меҳру муҳаббат нисбати ҳунару ҳунармандӣ имкон медиҳад, ки дар як муддати кӯтоҳ дилхоҳ намуди ҳунарро омӯзанд, як зебогии хоса эҷод намоянд. Ҷиҳати тақвият додани забондонии толибилмон дар муассиса маҳфили забони русиву англисӣ фаъолияти назаррас дошта, ҳамарӯза шогирдони зиёде ин забонҳои байналмилалиро меомӯзанд. Самараи фаъолияти маҳфилҳои муассиса назаррас буда, хонандагон дар озмунҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона намуда, ба комёбиҳои беназир мушарраф мегарданд. Дар баробари фаъолияти маҳфилҳои мо боз маҳфили шоҳномахонӣ ташкил намудем. Мақсад дорем, ки фаъолияти маҳфиламонро бо хубтару бештар намоем. Мо кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки хонандагон баъди дарс ба дигар корҳо машғул нашаванду омада ба маҳфилҳои мо, яъне ба маҳфилҳои фаннӣ, забони русӣ, англисӣ, таърих, ҳуқуқ, информатика, математика машғул шаванд. Аз рӯи равияи ҳунарӣ маҳфили гулдӯзӣ, зардӯзӣ, бофандагӣ, чакандӯзӣ, бозичаҳои маҳин, дастони моҳир, инчунин дар маҳфили варзишӣ шашка, шоҳмот, тенниси рӯи миз омада ҷалб мешаванд. Дӯстдорони маҳфили дузандагӣ кӯшиш менамоянд, ки духтани либосҳои гуногунро аз бар намоянд. Шурӯъ аз духтани пешдоман, кутачаҳои гуногуни кӯдакона, аъзоини маҳфил давра ба давра рушд карда, нозукиҳои ҳунари дузандагиро аз худ менамоянд. Муассисаи таҳсилоти иловагии ноҳияи Вахш бо фарогирии маҳфилҳои зиёде тавонист дар ҷалби ҳарчи бештари хонандагон мусоидат намояд. Яке аз маҳфилҳои фаъоли ин марказ маҳфили дастони моҳир ба ҳисоб меравад, ки аъзоини ин маҳфил маҳорати хуби зебоиофариро соҳибанд. Масъулини муассисаи таҳсилоти иловагии ноҳия таъкид намуданд, ки ҳадафи асосӣ ҷалб намудани хонандагон ба маҳфилҳо яке аз воситаҳои муҳими таълиму тарбияи насли наврас ба шумор меравад.